ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, хеле буд ки дар ютуб бо шумо набудем ва дар ин қадар рӯзҳо бо мардум мо дар алоқа будем. Дар инстаграм бисёр саволҳо ҳаст ки ҳар рӯз қариб ба мардум ҷавоб медиҳем. Як саволҳое ҳаст ки ба ҳамин савол ман ҳар рӯз ба 4 ё 5 нафар ҳамин як саволро ҷавоб мегардонам ва ҳамин саволҳоро ман тасмим гирифтам ки ҳамаашро инҷо рӯи хат карда овардам. Хостам ки ба ҳамин саволҳо ман дар шакли ютуб ба мардум ба ҳама ҷавоб бидиҳам. фарқ надорад ки шумо РВП доред, виднаҷи телист ва ё ки шаҳрвандӣ доред, фарқ надорад, ин саволҳо ба шумо низ вомехӯрад. Аз ҳамин хотир аз ҳама хоҳиш ки наворро ба диққат то охир тамошо кунед ва ёру дӯстони худ поделиться кунед, то ин ки онҳо низ ҳамин саволҳоро фаҳманд, чунки аз як саволе ки дар ин ҷо ҳаст, дар як гузаш 3-4 кас ба ман ҷавоб мепурсад. хуб дӯстони азиз, ҳатман пас аз як ролики тавсияе ки ба шумо пешниҳод мекунем, мегузарем ба навори асосиямон. дӯстони азиз, ягон шабакае нест дар ютуб ки тӯли солҳои дароз бе сарпараст кору фаъолият кунад. аз ҳамин сабаб сарпарасти шабакаи мо ин ширкати даво аст ки доруҳои гиёҳӣ ӯро камкам мо ба шумо тавсия медиҳем. Инак яке аз доруҳои беҳтарин ва ки аз гиёҳ тайёр мешавад, аз санои маккӣ, яъне ки сано дар Макка мерӯяд ва ин барои онҳое аст ки аз даҳонашон ҳар субҳ дар болиш об меравад, яъне ки кирм доранд, онҳое ки харобу лоғар ҳастанд ва мехоҳанд ки ҳамин дардро аз худ бартараф намоянд. ҳаминро ба шумо тавсия метавонем ки дар асоси асал, чорнитмин ва санои маккӣ тайёр мешавад ва ҳамчунин бендекс ҳаст ки аз Египт оварда мешавад. дар ин ҷо бисёр доруҳои гиёҳӣ ҳастанд ки як ду сеташро ба шумо гап мезанам. масалан доруи барои фарқбеҳ шудан, ин ду дона мондаи халос Не, якай. аз ин бисёри баъд савдо меравад. Инам аз як чанд гиёҳҳои иборат аст ки барои иштиҳоро овардан, барои вазн гирифтан, фарқбеҳ шудан аст. шумо барои ҳама ин доруҳоро пурсидан метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед, аз абҳиятро пурсед, ба шумо маълумоти пурратар метиҳад. бачаҳо мегӯянд ки моро бисёри баъд муҳоҷирон хоҳиш карданд ки ман ҳамин 4 нетмин дар капсула ки аз ширкати Алҳадая аст ва Хабиб Нурмагомедов реклама мекард, аз ҳамин биёред ва бачаҳо аллакай овардан барои варзишгарон, барои хобро яъне ки нормализоват кардан, барои ҳамин гуна чизҳо беҳтарин аст. масалан дар капсула 4 нетмин. ва як чизи дигаре ки навигари аст, ба шумо мехостам гап занам, эпимедиум паста барои зиёд намудани мардинагӣ, барои бахувват кардани мардинагии мардҳо, ки пештар дар шакли сурх буд, ҳоло дар шакли сиёҳ аст. ва гуфтам онам ки сурхаш дар сиропи асал буд, яъне худи асал нест, сиропи асал буд. ин бошад асали тоза аст ва ингредиентҳое ки дар дохилаш аст, як чанд намуди алафҳо, ҳамино зиёдтар ҳастанд ки барои табобати мардинагӣ ва бақувват шудани мардон ин хубтар аст аз он сурхаш. дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед ба тамоми шаҳрҳо ва тамоми вилоятҳо, тамоми қишлоқҷойҳои Русия бурда мерасонам. дӯстони гиромӣ, биёед акнун ба мавзӯи асосиямон шурӯъ мекунем. агар шумо дошта бошед ягон саволҳо дар комментария нависед ва ё ин ки дар инстаграм чихеле ки мебинед дар ин ҷо нависед, ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. лайк гузоштанро фаромӯш насозед. саволи якум чунин аст: аз тоҷикистон омадем, чанд рӯз вақт дорем барои регистратсия ва патент кардан. ин саволҳоро мо аллакай дар наворҳои пешинагиамон гап задагӣ ҳастем, вале наворҳоямон 1-2 сол пеш буд. баъзе бачаҳо ҳолоам намедонанд. вақте ки мо аз тоҷикистон ё ин ки аз дигар кишварҳо меоем, барои шаҳрвандои тоҷикистон 15 рӯз вақт аст ки дар давоми 15 рӯз бояд регистратсия, яъне ки временная прописка дошта бошанд. онҳое ки аз ӯзбекистон ҳастанд, тоҷик ҳастанд, моро тамошо мекунанд, дӯстои мо, барои шаҳрвандаи ӯзбекистон 7 рӯз вақт аст. Самарқанд, Бухоро бачаҳо тоҷик ҳастанд ку. барои ӯзбекистон 7 рӯз вақт аст. барои патент кардан чанд рӯз вақт дорем? дар давоми 30 рӯз мо бояд коғазҳои худро, яъне ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент аллакай супорем. рӯзи 28-умаш аст, рӯзи 29-умаш аст. вале ман ба шумо маслиҳат метиҳам ки агар нияти шумо патент кардан бошад, вақте ки ба Россия дохил мешавед, зуд пагоҳаш регистратсия, пагоҳи дигараш як чанд рӯз пас рафта зуд аз қаҳои патент шавед. вале дар ин ҷо шуморо мегӯям ки эҳтиёт бошед дӯстони азиз. аввал регистратсияҳои худро тафтиш кунед ки дар база бошад, баъд рафта патент кунед. дар ин ҷо боз дигар савол аст. патент рафта супордем, вале регистратсия дар база набаромад. чӣ хел кунем? мутаассифона яке аз саволҳои популярни ана ҳамин аст ки бачаҳо рафта дар патент супордан пули зиёд расход мекунанд. пули зиёд 20 чанд ҳазор ҳамин хел расход мекунанд. сахрова арзонтар аст, 13-14 ҳазор аст, вале ҳаминам пул аст. баъди 30 рӯз
мераванд ки патент регистратсия дар база нест ва шуморо дигар патент намедиҳанд. Ин чанд роҳи ҳал дорад. ҳамон нафаре ки шуморо кардагӣ аст регистратсия, шумо бояд онро маҷбур созед ки ҳамон суроғае ки ҳаст, масалан улица Ленин бошад, агар шуморо дигар ҷо регистратсия кунад, улицаи Сталинда, шуморо патента наметиҳанд, ҳарчанд ки дар базаам ки бошад. Чунки вақти патент супорӣ шумо регистратсия улица Ленин супордагӣ будед, дар ана ҳамон адрес бояд маҷбур бурда дар база монад. Агар аз дасташ наояд, ҳамон одами регистратсия кардагӣ бояд ҷавоб гӯяд ҳамаи расходҳои шуморо. Яъне ки шумо 13,000 со расход кардед, ё ки дар Красногорск 22-23,000 рубл расход кардед, ҳаминро бояд ҷавоб гӯяд. Ва шумо мувофиқи қонун агар дар ҳамон суроғаи будагӣ дар база монда натонед, шумо дар Москав бошед, агар дар ҳамин шаҳри Москав шумо то 1 сол ҳаққи патент кардан дигар надоред. Шумо метавонед ки зуд рафта регистратсияи нав дар дигар ҷо кунед. Агар он одаме ки кардагӣ аст регистратсия шуморо ба кала намегирад, аз уҳдааш намебарояд, дар ҳамон суроға дар база монда наметавонад, дар дигар ҷо кунед, регистратсия оригинал кунед ва зуд рафта дар Подмосковия, дар дигар шаҳрҳо патент кунед. Дар дигар шаҳрҳо мешавад, ғайр аз ҳамон шаҳре ки аллакай шуморо якбор отказ карданд. Умедворам ки камтар зиёд гуфтам, вале пурра фаҳмонидам. ҳамин хел фаҳмонидан зарур аст. баъзеҳо зуд мефаҳманд, баъзеҳо дер мефаҳманд. ҳамин хел хубтар аст. хуб, дар масъалаи патент боз саволҳо пайдо шавад, агар нависед. Як чизи дигар аст ки баъзеҳо фикр мекунанд ки моро отказ кардан, дигар патент намекунанд. Патенташон дар он ҷо тайёр аст, дар база нест регистратсия ва мегарданд. Не дӯстони азиз, шумо ин хел баръакс нарушениеро зиёдтар мекунед ва вазъияти шумо безебтар мешавад. хубтараш дар дигар шаҳр рафта регистратсия кунед ва дар он ҷо патент кунед, агар нияти кор кардан ва зиёд дар Русия истодан дошта бошед. сеюмаш чунин аст. Через Беларусия даромадем. Акнун чӣ мешавад? Як мавзӯи Беларусия чанд саволҳо аст ки дар вақти Тоҷикистон рафтан дар аэропорт чӣ гап мешавад, дар вақти патент гирифтан чӣ гап мешавад. Дӯстони азиз, ман шуморо намехоҳам битарсонам, вале факту далелу нафарҳое аст ки ман мешиносам, онҳоро медонам ки аз 9 моҳ то 11 моҳ онҳоро зери зиндон кашиданд. Онҳое ки агар дар рейд меғалтед. Боз медонам нафарҳоеро ки аз Беларусия омаданд ва рафта патент супурданд, патент гирифтанд. Ин чанд паҳлӯҳои худро дорад ки як ҷавоби аниқ надорад. Аз ҳамин хотир шуморо гуфтанӣ ҳастам ки риск накунед. Онҳое ки патент мегиранд, ин як чизи оддӣ аст, вале вақте ки дар рейд меғалтанд, зери панҷара мераванд, ин аллакай чизи оддӣ нест. мувофиқи қонунҳои Русия, через Беларусия шабона пиёда ба байни ҷангал гурехта Россия даромадан, ин незаконни пересечени госграница мешавад ки шуморо аз 9 моҳ то 11 моҳ зиндон таҳдид мекунад. дӯстои азиз, аз ҳамин хотир онҳое ки аллакай дар Русия ҳастед, тавсия метиҳам ки зудтар бароед. Агар патент кардагӣ набошед, худо накунад дар ягон рейдҳо меғалтед, аҳволи шумо безеб мешавад. бачаҳое буданд ки аз Русия баромаданд ва ин дафъа офитсиально даромаданд, онҳоро маҳкам накарданд, озод даромаданд, аз қафои патенту дигар корои худ шуданд. Дар граница, дар аэропорт вақти баромаданд, онҳоро ҳеҷ кас ҳеҷ чиз нагуфт, озод баромада рафтанд. дигар савол ин аст ки нафарҳое ки ронанда ҳастанд бисёр савол метиҳанд ки акай Ҳабибулло, мо як чанд нарушениҳо, ҷаримаҳо, ки штрафҳо дорем. мувофиқи қонунҳои Русия аз 2 ва зиёда административни правонарушения ин влечет за собой запрет на выезд то 3 сол. Нафарҳое ки аз 2 ва зиёда ҷарима доранд административни, онҳо ба таври автоматӣ запрет на выезд мегиранд. Вале мо дидем нафарҳоеро ки гаи манъ карда барои надоштани ремень, барои фарҳо хомӯш буданд, барои баъзе нарушениҳое ки гаи худаш протокол менависад, ҳаминҳояш ҳисобида мешавад. Онҳое ки камераҳо мезананд, онҳое ки ягон дар роҳ мешавад камера мезанад, яъне гаи худаш протокол наменависад, онҳоро мо дидем ки ба қайд нагирифтанд. ман ҷияни худам ки қариб аз 20 то зиёд намехел нарушенӣ дошт, озод, РВП, видножители ва билохира паспорти сурх ҳам гирифт, ки аз ҳамон омаданаш то ҳоло шофёр буд, вале ягон то протокол надошт. Протокол дар база мешиштааст. худи ман ки каршеринг ҳай мекардам, барои ремень худамро ҷарима кардам ва дар база дидам ки як ҷаримае ки ҳамон тариқи каршеринг буд дар база мондааст ҳамон, яъне ки протокол карданд маро.
аз ҳамин протоколҳо эҳтиёт шавед. баъд як мавзӯи муҳими дигар аст ки бачаҳоро фиреб мекунанд аз нодонӣ баъзе доноякҳо. вақте ки шумо тариқи интернет проверка мекунед запрет на въезди худро дар он ҷо мебарояд ки инициатор запрет на въезд город Москва. баъзеҳо фикр мекунанд ки фақат шумо дар Москва запрет шудагӣ ҳастед. Не дӯстони азиз, яъне шуморо суди шаҳри Москва запрет на въезд мондагӣ аст ва ин по всю Россию аст. яъне ки шумо фарқ надорад. баъзеҳоро мегӯянд ки ба Москва напар, тариқи Екатеринбург, Санкт-Петербург бупар, озод мегузарӣ. ин хел нест дӯстони азиз. границаи Россия якто аст, якто ва якта база ҳаст. шуморо дар кадом шаҳре агар запрет на въезд монда бошанд, тариқи куҷое ки пиёда осмон ба кадом шаҳри дигараш ки омадӣ фарқ надорад, аз ҳамон ҷо шуморо обратно бармегардонанд ба Тоҷикистон, ё ин ки ба ҳамон давлат ки шумо аз Истанбул омадагӣ бошед, ё ин ки аз Дубай, фарқ надорад, обратно шуморо боз ба ҳамон ҷо равон мекунанд. аз ҳамин хотир инициатор запрет на въезд город Москва аст, ё ин ки город Санкт-Петербург аст, фарқ надорад. шумо запрет на въезд доред, ин дахолат мекунад ба ҳамаи шаҳрҳои Русия. ин буд якчанд саволҳои популярне ки бисёри баъд ба ман мепурсанд. якчандтои дигарашро фаромӯш кардагӣ ҳастам. дар навбарҳои оянда ҳатман ба шумо гуфта метиҳам. ҳатман шумо саволҳои худро дар Instagram ки дар ин ҷо мебинед ва дар описани видео ҳам ҳаст нависта монед. ман то ҷое ки метавонам ба шумо ҷавобҳои худро мерасонам. худованд нигаҳбонатон. боқӣ дар амони худо бошед то навбарҳои оянда.